омӯзгорони муассисаҳои таълимии шаҳри Хуҷанд то ҳол барои пешгирии бемории сироятии коронавирус дар мактаб корҳои безараргардониро пурзӯр менамоянд. масъулини муассисаи таҳсилоти ҳамагонаи рақами 16-уми шаҳри Хуҷанд ҳамарӯза хонандагонро пеш аз ба мактаб ворид шудан ҳарораташонро санҷида бо маҳлули антисептикӣ безарар мегардонанд. ба ҷуз ин барои ҳар як хонанда доштани маҳлули антисептикӣ ва 3-4 адад ниқоби муҳофизатӣ ҳатмӣ мебошад. ворид шудани хонандагон бошад ба муассиса бе ниқоб иҷозат дода намешавад. بعد از به اتمام رسیدن درس هر یکی صنفخانه‌ها از آشانی یکم تا چهارم با محلولی گیپخلوریدی 1% بیزره گردانیده می شود. مقصدی اساسی خود را از بیماری‌های سیرایتی امن نگاه داشتن و خوانندگان صحت و سلامت به مؤسسه برگشتن. инобат қаюмова ҳамширии тиббии муассисаи таҳсилоти ҳамагонаи рақами 16 мегӯяд давоми як соли гузаштаи 2020 ва шароити вазнини пандемия ягон ҳолати ҳарорати баланд доштани хонандагони мактаб ва гирифторӣ ба бемории коронавирус ба қайд гирифта нашудааст. инро масъулини муассиса аз пурзӯр намудани корҳои безараргардонӣ медонанд. директори мактаби таҳсилоти миёнии умумии рақами 16-уми шаҳри Хуҷанд Фарҳод Ғанизода мегӯяд муассиса пурра бо маҳлули безараргардонӣ таъмин карда шудааст. вай таъкид кард ки ҳамширии тиббӣ ҳамарӯза бо хонандагон мулоқот намуда оиди пешгирии бемории сироятии коронавирус суҳбат мегузаронанд. ҳар яки хонандагон ба худ و معلومات دارند آنها با رژه نقابی رعایت کرده ایستادند بی نقاب در مؤسسه وارد نمی‌گردند زود با صابون دستانی خود را به ضرر می‌گردانند. давоми рӯз хонандагони муассиса 3-4 маротиба бо маҳлули антисептикӣ безарар гардонида мешаванд. ин кор бо мақсади пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ амалӣ карда мешавад. гузориши Фарзона Шамсиева, Мафтуна Шукурова ва Насим Раҳимов барои барномаи Тиловатии хабар.